бача бинед ин қачзакои хушрӯ барои духтарако сумочко кашлюкчо ҳавас мекард. Ин видеоро ман аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор якум дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтаистам. беҳадам хе сумкачаву кашлюкчои хушрӯ ина барои духтарако. ё ба фикрам рюкзака меша барое ки поёнуш даем хеле чӣ доранд диде симак доранд. ай чанд рисункаша сабрия ин мультика нағз мебина диде чӣ хушрӯ розвишку тамоман фасонак хулоса беҳтарин чизако сумочко кашлюкчо барои кӯдако нархошон ҳар хеле. ай медонед аз 45 сомон сар мешавад то 65 сомона. инҷода бо каломуш астай ҳар хела барои садик хушрӯ барои духтарако ина бачагониам ҳаста.